Салом меҳмонони канали ман, хуш омадед. Дар видеои гузашта мо пешаку пуштаки куртая пора кардем ва аптачка барои пеш ва барои пушти курта буридем. Мана марҳамат, аптачкаро ман флизи линклей кардам ва меркои пешакама мегирам. Гардан 16, ман 8 гирифтам, дарозии вириз 19 ва кушодиш 12 сантиметр. бо расчёти мегирем ки вақте ки буридему куртая духтем бо 1 сантиметр поён меравад. ман ҳам хеле вириз мепушам, майда дарозак. намехоҳам ки китфому гарданам бисёр кушод бошад. баъд пеши куртая мобайнша меёвем ва мобайни аптачкаи буридагимона қати мобайни курта якҷо карда ҳамин ай мобайни гирди материала буридем ку флизилинша мегирам, ду тақсим мекунаму клей мекунам. не ки аз сабабе ки ин материал резинка аст, бо барое ки бозам дилам пуртар шавад, булавка қати маҳкам мекунам, барое ки гуфта намешад. ин материали резинка вақти духтанда аз ҷош ҷумида метонад. баъд ҳамина мошина мекунем. не ки пеш аз мошина кардан ман якбора виточкама мегирам. виточка аз боло то нуки сина аз они ман 26-27 ва дарозии виточкаро 16 сантиметр мегирам. аз ҳамун хати рости кашидагӣ 1.5 сантиметри ба поён ва ба боло мекашем. ҳамагӣ ҷои кушодии виточка 3 сантиметр мешавад. хай анами намуд виточкаро ба тарафи дигар мегузаронем. ман ҳам хел мегузаронам, шумо метавонед дар тарафи дигаршам аз сар виточка кашед, аз боло мерка гиред. баъд аз ин булавка мезанам, сӯзан мезанам. барои чӣ? барое ки таги виточка нигин дорад. ман агар ки нигиноша начинда дузам, сӯзан шикастанаш мумкин. барои ҳамин сӯзан задам, булавка задам ки ҷош товад. аз поён 3 сантиметр, аз боло камтар нигиноя айтаги мошина, айтаги сӯзан гирифтам. баъд ҳамин булавкаҳоро маҳкам мекунем ва рафта якбора дар мошина ҳам виточкаҳоя мошина мезанам ва ҳам пешака мошина мекунам. боз ячи гуфтаниам ки агар сӯзани мошинатон ғафзтар бошаду кука калонтар дамонен, ба шарте ки нигини курта майда майда бошад, метавонем ки ай болои нигино дузен. баъде ки мошина кардем, ман дубори мошина кардам. материали мобайна мебурем ва баъде ки материала буридем гирифтем, ҷоҳое ки гирд аст обязательно рассечка мемонем. дидан дар кор ки дар даруни дарз нигина намонда бошад, барое ки мо ҳози баъде ки рассечка мондем, ҳамин дарза мехобонем ва мошина мезанем. агар ки нигина монда бошад, шумо метавонед ки сӯзана шиканед. барои ҳамин эҳтиёт бошед. чанд қа рассечка бисёртар монен, ҳамиқа хуб. не ки кӯшиш кардан дар кор ки дарза набуред. агар нуки қайчи қати дарза буред, вай дар оянда дарз кушода шудан мегирад. якбора ман ҳамин аптачкарам 5 сантиметр монда зиёдиша бурида мегирам. шумо метавонед камтар монен. ман барои чи 5 сантиметр мондам, барое ки ман бо 1 сантиметр не 0.17 лави ҳамира тарафи дарун қат карда мошина мезанам. ба ҷои аверлоку ба ҷои зигзаг мешава, маҳкамак мешава. ҳамин дарзе ки духтем тарафи аптачка хов мекунем, 0.1 мошина мекунем. кӯшиш кунем ки баъди ҳар як мошина кардагитон дарзоро утюг кунен, дарзмол кунен. бисёриҳо мада савол метиҳанд ки чихел шумо утюга айрӯи ростаи материал монда утюг мекунен. яхело мегӯянд ки ман ҳамахе сӯзондагиам, яхело мегӯянд ман вайрон кардагиам. ҳар кас бояд ки утюги худша донад. мисол материали резинкада ман ҳароратша, температураша пасттарда мемонам, албатта пар қати утюг мекунам. баъд пеш аз оне ки утюга дар болои материал монден, аввал як бор дар болои ягон
латапора монда бинен ки мечаспа ё намечаспа. Кадом вақта часпида метавонад таги утюгтон агар чиркин боша. анку мо китфоя рост мекунем, месанҷем ки ҳамаи ҷо рост боша. манама чен кардам 19.5 сантиметр манда басай. фақат каҷалагиша мегирам, тамом. аз таги куки мошина, аз таги сӯзан нигиноша чинда гирифтам. лави аптачкара 0.5 сантиметрда мошина кадам тарафи дурун. як бор дига ҳамаша утюг мекунем. витичкоям утюг кардан дар кор. парқати тарафи поён хушруш то тарафи қафо складка нашавад, ҷинҷ нашавад. як бор дига ай болош утюг мекунам. ман одат кардагиам, ҳамаи дарзома ҳам ай тарафи қафо утюг мекунам, ҳам ай тарафи пеш. анакун пешака ба болои пуштак мемонем. як бор дига месанҷем ки гардан 16 боша, виризмон 19 боша. аптачкара да болош мемонем. ман аввал китфора булавка қатӣ маҳкам кардам, барое ки наҷума ай ҷош, пешак ай пуштак. баъд аптачкара мемонам, булавка мезанам ва мебинам ки дарзо рост боша ҳамаи ҷош. саростима нашавен. нигоҳ кунен, ай таги дарзо нигинора канен. мерем мошина мекунем. баъде ки мошина кардем, хеле ки ман гуфтам ҷоҳое ки гирдай рассечка мемонем. 3-4 рассечка мондан дар кор. баъд мегардонам ай тарафи росташ булавка қатӣ маҳкам мекунам, утюг мекунам, баъд булавкаора мегирам. бо як чизи дига ки ман бисёртарам хеле вақта резинка дузум ё ки материале ки қинай духтанаш, ман паутинка истифода мебарам. паутинка клеившийся паутинка дурунда мемонӣ байни ду қаватда, ай боло утюг мекунӣ. мошина задан дар кор нест, барое ки пеш ҳам нигин дорад, неудобна мошина задан, ҳам бо ман оформление мекунам. ман болошда бози мебинен охирда метражни харидагӣ будам, ҳамуна мечаспонам, шумо бинед. ана спинкашам паутинка клей кардам. анамин метражнира ман харидам, ай ҳамдигар ҷудо кардаму клей мекунам. барои чӣ ман бридам ҷудошон кардам? шумо дидестен ки пешаки ман гирди дарӯзакай ин нашуд. вақте ки ман ҳамхе як лухт вай кардам, клей карданӣ шидам, расстояни часпидагӣ тар буд, наздиктар буд, барои ҳамин намерасид. ман буридаму дур часпондам. анакун таги вай клей дора, барое ки ай болои нигин утюг кунем, материали дока ё пахтагиам мемонему, албатта парқати утюг мекунем. аку барои материала медузум. обхват грудии ман 52, ай ман 52 мондум, 3 сантиметри дига барои духт монд. ман ҳамон вақт дарзома зиёдтар мегирам, 1.5-2 сантиметр, бисёр вақт 3 сантиметр, барое ки буридан осона, любой вақт мебуриша. агар танг биёяд ҳеҷ кор кардаш намешавад. мегзарем ба пораи остин. дарозии остини ман 65 сантиметр. анамихел 25 сантиметрда қат мекунам ша. баъд равиши материала ҳар дафъа нигоҳ кунен, аётон набурояд ки як равиш қатӣ пора кунен, барое ки равиша агар хато кунен, як тарафаш сиёҳ мебиёяд, як тарафаш сафедча. поёни остина 14 мондам. ман қолаби тайёр дорам, қолаби размери хидмат тайёр кардагиам да картон, барое ки ҳар дафъа ҳисоби китоб карда нашинам, як бор да картон қолаби остини хидмат буридагиам.
ихе ҳам вақтон эконом мешава, ҳам камтар вақт сарф мекунен барои ҳар дафъа дар материал мерка гирифта остин биридан. баъде ки остиноро биридам, мобайн дар расечка мемонам. таги остинам паутинка клей мекунам. баъде ки паутинка клей кардам, мошинаш мезанам. ҳар ду остина ҳамхел мекунем. баъде ки поёна мошина задем, бари остинам 1 сантиметр да мана мошина задам. бари остина мошина задам, болои остина мошина кардам. ака ҷинҷакҳоро ҷамъ мекунам. ман 2 қатор мошина медавонам. якта I love 05 да, якта дига ай ҳаму дарзи 05 задаги 1 сантиметр да. вақте ки 2 дарз мезанӣ ҷинҷак да, вақте ки часпондан да, ба мобайни ҳами 2 ҷинҷак ки духтӣ складка намешава. ака мегзарем ба қисми меркагирӣ. мана китфи ман тайёраш 9 ман 1,5 сантиметр дарзда мемонам. кушодии пешам 32, таи кашам 24. вақте ки пешака чен мекунем, ман кушодии пуштака мегирам, барои ки вақте ки агар мо ҳамчун кушодии пеш бирем, пуштакмон тангӣ мекуна. чени пуштак мебурам, баъд қисми пеша 1 сантиметр да чуқуртар мекавам. барои ҷинҷак ай боло то поёна 8 сантиметр мемонам. ай китиф то поёна 8 сантиметр мемонаму расечка мемонам қайчи қатӣ. ай нами расечка то у расечкара ҷинҷаки сари остина мечаспонам. зиёдиша мефурорам. дуюм тарафшам аснаровка мекунем. аснаровка ном дора. ман шумода гуфтам ки ман бисёри терминора русӣ кати медонам, барое ки вақтшдам русӣ хондагиам, кор кардандам ҳамин калимаҳои русия истифода бурдагиам. мисол обхват груди, ширина переда, длина изделия, длина рукава. ман ҳамхе ки хондагиам, ман да ҳамхел қуллае гап задан, фаҳмотаре. мана таги каша чен мекунем 24, расечкаҳои 8 сантиметрара мемонем. пешак тайёрае. пешу пуш тайёр. ака поёни куртара ман ҳама вақт ай дарзи бар 3 сантиметр мемонам, камака гирдак мезанамаш, барое ки бари материал, бари курта кашол нашава. тарзи духтани остина дар видеои дигарим нишон додагӣ будам. иҷада вақти сиёмка кунида нигоҳ накардам, хушрӯ кадрда наомадай. дарзи бари материала куртая қатӣ дарзи остин якҷо кардам ва сари остин дар расечка мондагӣ будам, китифкати якҷоя кардам. то пеши расечка мондагира бе ҷинҷак булавка мезанем. баъд ҷинҷака аи расечка ба у расечка хушрӯ ҷобаҷо мекунем, распределит мекунем ки ҷинҷак бошаю складка не. баъде ки часпондем, мерем мошина мекунем. ака таги куртаям ман паутинка қатӣ утюг кардам, ай болош мошина кардам, бе зигзаг, бе аверлок. ҳами куртая ман духтам. баҳона накардам ки ман зигзаг надорам, аверлок надорам. ман зигзаг дораму, лекин ҳамин материалда аверлоку зигзаг шарт нест. на паташ мереза, на риштааш мереза. ягона минуси ҳамин материалда чие ки меёза. ина мисол ҳозир таги куртая ман мошина мекунам. вақте ки мисол шини ё ки ай ҷубори калон пари ё ки қадамта калонтар монӣ, ҳамин дарз метавона ки кана. духтаро, дар ин видео ман духти куртара нишон додам. видеои дигара интизор бошед. пора ва духти изор мешава. ман кӯшиш мекунам ки дар 10 дақиқа не 5-6 дақиқада ҳамаша фаҳмонаму нишон тиям.
нигоҳ кунен, лайк монен, подписатсия кунен, комментария нависен. Ман ҳама вақт хурсанд. хуш омаде як бори дига ба канали ман. хуб мешуд ки канали мана ба шиносотон тавсия медодед. барои дастгириитон раҳмати калон. Мана марҳамат, куртаи мо тайёр.